азиз мега ҳар як баранда некем да кӯча гапи чап нигоҳи чап бадон даиҷа зиндагии нағз дурай зиндагии зур фақат ойнаи нилгунай ҳармат гумай гумшудаи байни мо маданаи навохт гапда дар даво хару ҳайвон пиркадай ҳоҷи шаҳра пиркадай шимолаву рӯпараи баҳра миёя раҳмат ба авволи халқат пешрави айзоби тахан на ай ақлат сарат хам кӯдако ҳам айди мекорам тарбияти кӯчагишонда ма ҳайронам зор шида ними миллат биргаи нонда ки сада сунам бошад ҷуръат намегирам номда зиндаги қинай некем ҳоли зиндаем гапои асосиш фақат дар сарам чӣ хеле ки набоша и ватан май даиҷа ойлава хонава дар май май меҳра меқапон то охира шаҳри ма ҳамеша мемонад дар дилам чӣ хеле ки набоша и ватан май даиҷа ойлава хонава дар май май меҳра меқапон то охира шаҳри ма ҳамеша мемонад дар дилам меган духтари тоҷи ганда ба одобай некем барои бисёриш гапотон оай одобаш хоҳай зум фақат ба чашмоша мефора духтари зур ки 100 грамм ҳафз боша қадри мусулмона задан кадам паст маънои ислома намефаҳма ҳар як кас мондаи риша мегама миллом лекем шаву рӯз кораш да зиноай ҳар якда яки мардуми тоҷика мекуна фан и хали беақлоша хадоҳоли мезана яхелоша бо мода шидаи пӯшидани сатра нигаҳ мекуна кадом мошин мебараша ҷанги якум ҷанг то ҳозира нашишт мебини доимаш сар шиду тамом шид ай ҳамаи и кора мезанам да андеша лекин боварӣ дорам ҳамаш соз меша барои ки чӣ хеле ки набоша и ватан май даиҷа ойлава хонава дар май май меҳра меқапон то охира шаҳри ма ҳамеша мемонад дар дилам чӣ хеле ки набоша и ватан май даиҷа ойлава хонава дар май май меҳра меқапон то охира шаҳри ма ҳамеша мемонад дар дилам вақте ки ту ай ватанат дур мешӣ анаучен ба қадри заминат мерасӣ мефаҳмӣ ки чи ай табиата харока вақти да ғарибӣ ҳис мекунӣ хитатуқа то кая ки ман набестам да ватан ҳар як тоҷик ҳастем мада ҳамчун бародар вақте ки май мамлакат мезанам қадам ма ҳама ҷода мегум ки ҳастам тоҷик ма бовар ка даиҷа ба маззатарин оай ҳавои тоҷикистон ай ҳамаша софай харокаи мора намешава канимқоиса бовар ка ма да зиндагимонам дора мазза доремо чанд мазҳаб доремо чанд забон ба ин нигоҳ накарда ҳастем мо якҷо боварӣ дорам ки ҳама мешавад ҷо ба ҷо ва одамо меёванд айбади наҷот чӣ хеле ки набоша и ватан май даиҷа ойлава хонава дар май май меҳра меқапон то охира шаҳри ма ҳамеша мемонад дар дилам чӣ хеле ки набоша и ватан май даиҷа ойлава хонава дар май май меҳра меқапон то охира шаҳри ма ҳамеша мемонад дар дилам инаи ҳастай зиндагии ростӣ зисти ҳаққонӣ ки мо дорем дурманд барои ҳамаи мардуми тоҷикзабон